Ассалому алейкум, мардуми тоҷик, асоба ҳами пацанои ёш, молодёж. То што ҳами чизи чораҳоро тамошо кардем дар ҳами ютуб, там батл 6-1, 7-1 видеои Шон МС-ра қатъи намояте дигар Элена кияв намо қатъи ҳамин минениҳои худ ма гуфтанӣ будам ки са старона тамошо кардам. ҳамин ҷози гап мезанам ман, оли хеле одам гап мезанам, гапи ҳамира кардани вообще-то дар кор набуд. ҳамин мода просто сдержат кардан натонистум дига, ки барое ки рептиҷишай кияй вай Шон МС шумо ҳамин хел одамое ҳасте ки айдами шумо ҳамин қадар молодёж рафтеста, кадом суне барешона вай рафтан мегирам, на ки ҳам ты касяк дора, ин ҳамин хел заблуждени кам рафтесте, кам не хела рафтесте заблуждени да. ҳамин барои ҳамун темаи батл то што Шон МС гуфт мара иҷо омадан, қатъи ман ячи гап задан, маслиҳат кардем, рафтан да уҷа видео кардану Элена кияй мара дига чӣ гуфт, да иҷа дига чӣ гуфт, мардак боше, шумо мардак несте, биёе видео мекунем, мешинем, ман шуморо доказат факт ҳамаша гаптон мезанам, пус халқ бифаҳмад. Элена ҳамун пацан хест омад, короче омад, сёнка карде, ҳама жда дошт ки то што чизе ки дар байн чи ягон чизе ки буд, мардум ки намедонист ҳавая ҳуй мекуне, раскрыват мекуне ҳамин темара тишон. То што ягон фели крисагия мурғия ай тарафи ҳамун рептиҷия кияй омад Элен чизе ки буд ҳамун гапоро гуфтуд, гуфти ягон гапи дига гап назадӣ, шумо мара ягон чира доказат кардан натонистӣ. Ягон чизе ки то што ту гуфти ки мардум аждат куне мардак бошам биям, ман ва ёра медонам чӣ халӣ кунам ки мардум барои худтон бифаҳме шумои одамо киян, чиян ё чӣ хостаниян. ва ё омадан са старона бизнес қатъи чачақ кардан ки Шон ин намихе вариантҳоай розӣ бошӣ, биёд ба ин батла ташкил мекунем, мо ба кала мегирем. Там залай ту гуфтӣ ки мара залда иҷозат надодан, иса надодан, ҷанг меша, ӯ меша, ё доран ҳамун хеспасоб нест, охрана пахрана, там зал ису усу ҳамаи чиша доран, ба кала гирифтан. Ту як чизера ки ту бояд акали ту набоша и чизо, ту ҳофизи, ту репери, ту корот фақат реперистия, ту наметавонӣ бири зала снимат кунӣ, охрана снимат кунӣ, пус якам тариқали здоровомысли шаве, пус вай дакалаш мегира, барои вай ай ту сум талаб накардестай, ӯ то што мегам ман сиёнка мекунам, ҳамуҷа ман суми худма качат мекунам, ту мада сум натешон МС, мо тура сум метем. То што ту меги шоу исусу шоумен мара гуфтан, шумо натури ҳамат шоумене, шумо дар дури шоу бозӣ ҳамун ҳофиз, рақоса, там давлатчӣ, дабалчӣ, ҳама ё шоу да дохил мешавад. Шумо ҳама шоуе чӣ қартон мекунад? Ту мулло нести ки тура гӯянд ки шоу гуфти янта Шон тура қард кардад. Оли ту хиёл мекунӣ Шон ки ё ки мухлисошай ки ман ай тарафи ягонтаи исушум усушум, ман ягонтаи на ту қати Шон, на намуо қати, ягон кас қати ёру ҷурагӣ надорам, репер батлеру ягонташ қати. Охир ҳамия тараф нигоҳ мекунӣ, му тужуд рафтестай дар байни ҳамин пацанои ҳамин тоҷик да, бача бас куне мардум, бача бас куне ба худо, ҳамаи шармандагия мардакӣ нишон надодести шумо. И там ранг каприз ниште, тоҷик дар киҷои хали капризои занакӣ доште, мардаки тоҷик дар киҷо бля любой ҷо мезад 500 километра пиёда мезадан, мерафтан барои як разговор кардан, ҳами мусафида айҷа мезад, як тарафи дига мезад, ай клуб ваҳдат, ай ваҳдат мезад, то помира пиёда мерафтан. Ты чияй мада майка пишонде мара хали да агар ба ақл бошӣ, отура 6000 сомон гуфтестиян Шон.
Утра ки просто так тра меброме те агом чи нести охи ты майка меги мара пушоне я майке кин кира ман намедунум чияй кияй тра миёра нишон метан вая естественно тра миёра нишон метан логотип явай задаги ҳаму одамам ки буфуротати қатява можно масият кадан ты меги мумкин ма ягон чи да майка бинависим бурун бугу да майка авай бинависун наки логотип явай ты хай меги ки о инами пацан инами химхали майка ҳаму фирма ҳай ҳамхе магазинай авқота меги обшами авқоту ҳаму майка ҳаму одамо нужда доранд омадан ҳамиҷада чизи худшона рекламоват кардестиян а ягонтои шумо сум нагуфтестиян боз сум додестиян да ҳамиҷа мо хуш мешем мепартои хай ҳамҷак да бехак жда бурои моро реклама кунӣ и кори шумо ҳамаш ҳами рекламаи шоуай ту буд ки инами моменте видеои последни видеое ки да ҳаму каналат кади ҳами хе буд ки нужда доштӣ буромадӣ гуфтӣ мардум ман нужда дорум ман ҳами хе сум да нужда дорум биё мара хач хеле дастгирӣ кине ӯ ягон ҷои зазорниш дошт чизе ки реальне ту буромадӣ гуфтӣ ҳаму одамам чизе ки реальне миллати худмонай тоҷикай бо я авқоту я кафе ҳавай мехеза ухай я мери ту кадом момент я ту кад намекуна ку ки инами пацан вақтиш да буд ҳами да ҳами хеҷо мара реклама кардага пус авқота тра бепулам ки ната агар хай тра пус да ки ҷои чизерам бига на ки ту худат медонӣ ки да ҳамун мардак ту ёрдам кардаги даст дурост кардаги чихе ки ту даст дурост присидестия дига одамо ки дасти мара бигире ҳаваям ҳамун хе даст дурост кеса биги охи дастша мардакӣ нестай овай тра наёвардиян юбка напӯшондестиян и гапай просто ту мебури мухлисо то што бина просто пацанан ё ира дагадатса намекунанд о меган и шона чим чи фикр кестиян лично ман да ҷои ту бошум рептиҷи чӣ кай дастиш миёя рептиҷи на рейтинги тра пас карда метона на ягон рейтинги тра пас карда ту последний бор буромадестӣ ту да дига чӣ дар корай меган ки например рейтинги да ҷои нолавой ту да чӣ дар корай ту намебурои дига и так хеле буромада гап задести ки абила кеси ва охирон репма тра наметуна рептиҷи сиёнка куна била голит сиёнка куна хай чизе ҳаста ҳаму корами сиёнкат мекуна мебурад да халқ нишонут мета и просто ҳама придумкаашон то што инами видеое ки кади элена файрод кади инем да худат минусай элонома конкретно бурома обосноватат кад ма ҳами репи шумо шава нашава ба худо интересно нестай наке медони чанд ҳазор одама шумо хитоб додестед иша да иш ҷанг андохтестиян ва иша да уш ҷанг андохтестиян бас ки намихалира буромадай нав да каналат мардум минени хитона гап зане чӣ минени дори шумо минени ягом чӣ неста ду чӣ рақаби даи ки авқоту либос мара напӯшоне охи ту е бача ақл дори 60,000 сомон тра мета мумкин элнаи тра зиёд бита 50,000 сомон 80,000 сомон ӯ барон шавай бита уша бита уша бита у ту ақл дори тра ай воздух ки сум мета мебаранда била да як ҷо худат гуфтести бепул мехонума зал да дуромадан да клуб мара ихали кардам бепул хондум у тра сумаи ки ҷо метан як кас спонсор меша як кас тра ай сторону бизнес е бача ақл кам кор буфармоне тра ай сторону бизнес хати чахчах кедестиян ӯ давраи буд гузашт бир рафтаги давраи ҳозир темои тика дести 200-300 мя текст мегири даст ба даст мебурори метиша рафтестай ой и дига темае ман фикр мекунам ки хай боли мени хали грабна паступка мекунан ами рептиҷия ки на ки феъли рафторош то што барои реп бо отдельно разговора иҷа ки буд моментое ки натури кади ами анаму батли инем родной кида стёпада қатъи номуяте дига райдера кия вайда ки то што реально ҳамин москва мо гузарондум як бор ду бор гузарондум гузашт баъд уже дар ролик дидум ман ҳамин видеора ки
нагузаштест. Гуфтам ма гуфту чӣ хел ма гузарондум нагузашт. Пробот кардем ки натури уже киштианша нагузашт дига. О ин момент реально ки ай тарафи ҳамун рептиҷи ҳамихе кор кард. Ай ту да ин коро дахл надора, ин намешада ту на рейтинг да уҷа мегирӣ на ягон чи барои рейтинг ягон чи нест. Мебурои намихе гап мезанӣ намихе чӣ мекунӣ мезанӣ мери айдами кору бурд сумта мегирӣ мезанӣ мери айдами кору барои пул матра давират кунам ту мара давират кун. Можно ҳа бача асри 21 2% банка бите я чека уй мекуна рӯзи 25 менависа договорда элна кадоме ки сум метата тран договорда менависи ки ба я шарте ки ман мхе ҷо мерам ман мхе видео мезгарону видеора гузарондум шидум ман меомай ҳамя чека пула ман мегирам ба шарте ки чӣ шид чӣ ном дора ҳамун рӯз отказной шид